салом дӯстон, дар таърихи футболи тоҷик яке аз номҳои асосии Игор Черевченко мебошад. Мо ба ин гап ба истилоҳ ба шумо намёк дода истодаем ки ӯ ба мунтахаби Тоҷикистон хеле лозим аст. Ҳарчанд натиҷаи ин мутахассис бисёртар ба футболи кишвари Русия тааллуқ доранд, барои мо ӯ мояи ифтихор аст. Барои мисол мо Рашид Раҳимов дорем ва Игор Черевченко. ҳар нафаре ки бо футболи меҳан шинос аст, хуб метавонад дарк кунад ки аз Рашид ба мо Игор наздиктар шудааст. ана ҳамин ифтихори футболи милли худаш ишора кард ки омода аст ки ҳидояти тими мунтахаби Тоҷикистонро ба уҳда гирад. Имрӯз мо дар бораи ҳамин гап мезанем. Шумо подписатсия карда бошед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, футболи аврупоӣ давом дорад. Моро дар ин рӯзҳои истироҳатӣ тоб рақобатҳо интизор аст. Арсенал дар майдони худ Манчестер Юнайтедро пешвоз мегирад. ҳар дуи дастаро лозим аст хол ба даст оранд то дар ҷадвали холҳо барои топчо рақобати худро давом диҳанд. Дар бозии дигари Англия моро дерби мерсайдӣ интизор аст. Эвертон дар Энфилд бо Ливерпул во мехӯрад. Дастаи Юрген Клоп барои қаҳрамонӣ мубориза мебарад, а дастаи Лемпард бошад барои истодан дар Премер-лигаи Англия. ба ғайр аз ин Бундеслига моро бо рақобати шадид шод мегардонад. Бавария дар Альянс Арена Боруссия Дортмундро пешвоз мегирад. Тамошои бозиро бо 1х ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Игор Черевченко чандин бор дар мусоҳибааш ишора намуд ки аз зодаи Тоҷикистон буданаш ифтихор дорад. Дар ватани мо ба хотири падараш Геннадий Черевченко мусобиқаҳо дар сину соли гуногун доир мешаванд. худи Игор Черевченко борҳо дар мусобиқаи ба хотири гиромдошти хотираи падараш иштирок варзида изҳори сипос ба кӯли Тоҷикистон баён намуд. ҷои кори охирини Черевченко дастаи Химки буд. ба ин клуб мутахассиси тоҷикистонӣ бори дуввум рафт. ҳар дуи маротиба бо даста на он қадар хуб хайрухуш кард. агар касе натиҷаи ӯро надонад, пас гӯш кунед. Игор Черевченко бо дастаи Локомотиви шаҳри Москва ҷоми Русияро гирифт. аҷоибии кор дар ин аст ки мутахассиси тоҷикистонӣ ҳам ба ҳайси футболбози Локомотив ва ҳам ба ҳайси сармураббӣ ин ҷоизаро ба хазинаи Рой Оҳаничиён ворид кард. дастаи Арсенали шаҳри Туларо маъз Черевченко ба мусобиқаҳои аврупоӣ баровард. хулоса мураббии бисёр кордону корчалон. инҷо суоле ба миён меояд ки чаро то ҳол чунин мутахассис ба мунтахаби Тоҷикистон даъват нагардидааст. худи ӯ шояд зидди кор дар дастаи асосии кишварамо набошад. мусоҳибаи охирини ӯ гуфтаҳои болоро тасдиқ мекунад. ихтибос: дар Тоҷикистон танҳо ба ҳайси сармураббии мунтахаб кор мекунам. метавонам барои ин мақсад кӯшиш кард. ҳар чӣ шуданаш мумкин. баъд аз ин гуфтаҳо шахс ба андешае фурӯ меравад ки агар ман дар ҷои зарурӣ мешудам ва чунин қудрат медоштам, ҳамин ҳоло Черевченкоро ба маснади сармураббигии тими миллии Тоҷикистон даъват мекардам. кору пайкори ӯро мухлисони футбол медонад. дар чемпионате ки дар топ 10 Аврупо аст, муваффақ шудааст. омодагии худро барои кор дар тими миллӣ баён доштааст. пас дигар чӣ лозим ба мо? шояд ин тақдир бошад ва маъз Игор Черевченко дастаи моро дар ниҳояти кор ба чемпионати Осиё мебарорад. акнун дар ниҳояти кор сармураббии Манчестер Юнайтед маълум шуд. баъд аз мураббиҳои муваққатӣ ҳамакнун ба сафи девҳои сурх мутахассисе меояд ки ба муддати солҳои тӯлонӣ метавонад ба даста хизмат расонад. шумо аллакай аз расонаҳои хабарӣ пай бурдед ки омадани Эрик тен Хаг ба дастаи МЮ расман тасдиқ шуд. манчестериҳо бо ин мутахассиси нидерландӣ то соли 2025 шартнома имзо карданд. ҳамчунин баъдан қарордоди ӯ метавонад ба муддати 1 соли дигар тамдид шавад, вале ин аз натиҷаҳои даста ва кори ӯ дар сафи девҳои сурх вобаста хоҳад буд. ба Тен Хаг албатта вақт лозим аст то футболбозони даркории худро пайдо кунаду бозии манчестериҳоро аз сифр созад. замони Алекс Фергюсон ба МЮ омада аз академия ҷавонони зиёдро ба дастаи якум овард ки баъдан ҷаҳонро ларзонданд. аз Эрик Тен Хаг тақрибан ҳамин чизро интизоранд, яъне ҷунбонидани ҷаҳон аз нуқтаи назари натиҷаҳои баланди варзишӣ. оё шумо ба комёбии Эрик тен Хаг дар МЮ боварӣ доред? ӯ дар сатҳи баландтарин умуман кор накардааст. танҳо ҳамин Аякс ва танҳо чемпионати Нидерланд. албатта кор дар Бавария буд, аммо дар дастаи дуввуми он ва аммо таҷрибаи кор дар Германия метавонад аҳамияти худро дошта бошад. Тен Хаги 52 сола ба ҳайси яке аз беҳтаринҳо ба сафи манчестериҳо меояд. пештар ҳамчунин мутахассисон буданд. чӣ магар Маурино ва Вангал ягон камӣ доштанд? ҳатто метавон гуфт ки ҳамин Манчестер онҳоро ҷазир кард. хулас кори Тен Хаг дар Манчестер осон нахоҳад буд. мо умеди онро дорем ки Манчестер Юнайтед ва Тен Хаг ҷуфти муносиб мешаванд ва дар бораи МЮ сухан карда мо на мушкилиҳо ва хаосро дар пеши назар меорем, балки қуллаҳои баланд ва Юнайтеди бузург.
ягона чизе ки бо он вақтҳои охир номи Лукаку рабт дорад ин танқиди шадид мебошад. Дар бозӣ бо Арсенал ин футболбоз гӯё бо шими ҷинс ва пойафзолҳои чаҳоркунҷа ба майдон баромад. Бисёр бозии заиф дар иҷрои ҳамлагари белгитабор буд, аммо мавзӯи мо ин нест. Мо мехоҳем каме дар бораи ояндаи Ромелу ҳарф занем. Маълум аст ки дар Челси дигар ба ӯ боварӣ ва умед нест. Лондониҳо барои фурӯхтани Лукаку вариантҳои гуногунро ҷустуҷӯ доранд. Яке аз талабгорони асосии ӯ дастаи Милан ном бурда мешавад. Лукаку метавонад боз ба серия А баргардад, аммо инҷоҳо мушкилиҳои зиёд ҷо доранд. Аввалтар аз ҳама нархи бозории ҳамлагари белгитабор. Челси арзонтар аз 80 миллион евро намефурӯшад. Ин барои Милан пули хеле калон аст. Масъалаи дуввум моҳонаи хеле калони Лукаку мебошад. Ва айни ҳол дар Лондон 325 000 фунт дар як ҳафта мегирад. Миланиҳо ба додани чунин маблағи зиёд омода нестанд. Аз ин ҷо бармеояд ки кори Лукаку ҳам дар дохили даста ва ҳам берун аз он мушкил аст. Аммо як ҳолат метавонад кори ҳуҷумкунандаи белгиягиро хеле осон кунад. Ин мугдорони навбатии Челси мебошад. Шояд соҳибони нави Челси барои ба назму тартиб даровардани хароҷоти даста Лукакуро бо нархи арзонтар ҳам ба фурӯш гузоранд. Ба ҳар сурат, ҳатто агар Милан роҳҳои харидани Ромео Лукакуро пайдо кунадам, онҳо маоши баланди ӯро пардохт карда наметавонад. Аз ин рӯ бо эҳтимоли зиёд, ҳатто агар ҳамлагари белгӣ ба Милан ҳам равад, як қисми музди меҳнати ӯро лондониҳо пардохт хоҳанд кард. Эх, Лукаку, фақат проблема мекунӣ. Таври аллаке огаҳ ҳастед, яке аз кӯдакони навзоди Криштиану аз дунё гузашт. Ин ҳодисаи нохуш кулли мухлисони футболро ҳамдарди Роналдо гардонд. Дар чунин лаҳзаҳои душвор бояд новобаста ба мухлиси кадом dastavу кадом футболбоз буданамон як нафарро дастгирӣ кунем, то ин ҳодисаи нохуш ва зарбаи сахтро осон паси сар намояд. Мухлисони Ливерпул дар ин ҷода бори дигар беҳтарин будани худро нишон доданд. Бозии мафқуфмонанди даври сеюми Премер-лига баргузор шуд ва дар он бо сабабҳои маълум Криштиану иштирок накард. Ҳазорон мухлиси Ливерпул дар Энфилд дар дақиқаи ҳафтуми рақобат аз ҷо хеста барои тарафдории Роналдо суруди анъанавии клуби худ «You'll never walk alone»ро замзама карданд. ин як амали наҷибу ҳамидаи инсонӣ буд ки ба тарафдорони дастаҳои дигар дарси ибрат мешавад. Роналдо ин амали хуби мухлисони Ливерпулро бетараф намонд ва хомӯширо пеша накард. ӯ дар сомонаҳои иҷтимоӣ мухлисони Ливерпулро чунин ибрози миннатдорӣ намуд: як ҷаҳон, як варзиш, як оилаи бузург. Сипос Энфилд, ман ва оилаи ман ҳеҷ гоҳ изҳори ҳамдардӣ ва таассуфи шуморо фаромӯш намекунам, навиштааст Роналдо. Медонед, ҳатто дар чунин ҳолати душвор одамоне пайдо шуданд ки аз чунин бадбахтӣ ва нохушии Роналдо хурсандӣ мекарданд. Лек бисёриҳо ба тарафдории Роналдо ба ҳар роҳу восита ибрози ҳамдардӣ мекарданд. ба интиҳон дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.